خب بسیار درود عرض احترامات هموطنان عزیزی به نهایت گرامی اولی قدر. امیدوارم که یکی شما خوب باشین، صحت باشین و سلامت باشین. راستی دیگر بگیم همین نوارا نکنیم، نمیشه و گفتگی فکر دا اومدم خودم. به هر حال تصمیم گرفتم که این نوار باید کرده شوه. یک زمان کسینیا سابچاک یکی از همون звезда های روسیه خود شب نامزدی به پرزیدنت روسیه مونده بود و партияи худа ҳамо передвиберни компанияи худа ном гузошта буд против всех, яъне муқобили ҳама. ман баъд аз ҳамин як чанд рӯза ҳамин интернета дида, ҳамин олама тамошо карда ба ҳамин хулосае омадам ки дар ҳамин тоҷикистони мо низ якта ҳамин хеле партияи сиёсии против всех намерасад. агар ягонтатон иқдом бигирен ҳамин партияра ва бигем ки як партияи против всех бикушоен, бисёр олиҷаноб мешавад ва аъзоҳотонам низ хеле зиёд мешавад, барое ки дар маданият ё менталитети мардами тоҷикистони мо айнан против всех ҳастанд. яъне баъзан ҳолат ман мушоҳида карда мемонам, балки мардум худаш ба худаш зиддиятӣ мекунад, яъне ки против мешавад, гуфти ҳамо рӯсо, на танҳо дар сиёсат. барои ҳамо дар тоҷикистони мо хусусан ҳамин як ҳаракати як сиёсӣ бигем ё як партияи сиёсии против всех, ҳамон мисли партияи ксения собчак намерасад. ҳамин чиз бисёр тоҷикистон ниёз дорад ва халқи тоҷикистонам низ ҳамин чизда бисёр ниёз дорад. агар ҳар касе ки иқдом бигира аз ҳамин партияра бикушоя ҳамин ном қатъи, яъне против всех, иҷа карочи ҳамин диромадӣ тамом якдигари дам рақобат кардан биги, дигар кадоме ки ҳамин маъқулот нашид гап задан биги биромада, барое ки номи партияи мо против всех ё муқобили ҳама гуфтаги партия ҳаст, бисёр зур мешавад. воқеан бигем ба як чанд рӯз пеш, як ду-се рӯз пеш баъдан ман хабар ёфтам ки дар ҳизби наҳзати ислом, яъне лидери ҳизби наҳзати ислом интихоб карда шудааст. бозам бигем бародар Муҳиддин Кабирӣ ба ҳайси раиси ҳизби наҳзати ислом интихоб шудааст. хоб ино масъалаи дохилии худшон аст, яъне ки ино Муҳиддин Кабирӣ ҳеҷ қарор қабул карда наметавонад ки он қарор зиёни тоҷикистон боша ё зиёни хонаводаи мову шумо боша. яъне ҳар қароре қабул мекунад ҳамон аъзоёни худашда аст ва ира тасмимша мо ҳам намегирем ва худшон ҳастанд, байни худшон якчанд инсон аст. мебинем дар интернетҳо бениҳоят зиёд мардум хейт кардаву Кабирӣ там диктатор ҳастиву там аз ҳизб намеравӣ, ту бояд аз ҳизб бирави, мо дар ҳизби там низ демократия мехоҳем, дар ҳизби Эмомалиам демократия мехоҳем, дар 24 демократия мехоҳем. хулас ҳам хеле як
намедонам ҳамин инсонҳо хайп меқапанд ё мехоҳанд ба ҳамин тарз худошона нишон битан, ё ҳамин мардум халқ бисёр соддае ҳаст, ки дар ҳамин чизо лайку коммент мекунанд ё худошон ба дигар фейкҳошон медироянд мекунанд. Хулас, бибинед дӯстои азизам, ман дар ҳаракати сиёсии гурӯҳи 24 будам аз ҳамун старташ ва омадам дидам, ки мада туғрӣ намегира. Мисол маданияти мада, фарҳанги мада, рафтори мада мисол гирем, ё ман унода туғрӣ намегирам. Чӣ кор кардем? Ба хубӣ, на ҷанг, на ҷанҷол, на хет, на дигар чиз. Гуфтем бародар, хай ман ташаккур намиҷа ту ҳамиҷа қатит бидем, қатим омадем, қатитон омадам, қатим омадем. Бисёр сипос. Ман фикр кардам, ки ин тарафаш уже туғрӣ намегирем мову шумо, яъне ки нашава ки боз бигем ки байнамон камбудӣ шава. Бароям биё ба хубӣ раҳи ту ҷидо, раҳи ман ҷидо. Хоб, биромад бирафт, ман рафтам, ӯ рафт. Салом алек дорем, кӯча дигар ҷо, раву биё дорем, дӯстӣ дорем. Яъне ки ман на дар сиёсат чун кор мегирам, на интихоботшона обсуждат мекунам, на зиндагишона обсуждат мекунам, на бигем рафторошона, на тасмими сиёсишона. Ҳар чизе ки мекунанд намекунанд, ӯ ҳамо аъзоёни худ ва тарафдорони худ да дигар бигем зиён дорад. Кадомеда ки аз он ҷумла маъқул нест, ҳизби наҳзати ислом ба халқ бироварда ира гуфтан ба шумо чӣ фоида мерасад? Чӣ ҳаст аслан? Чӣ мегирин аз ин чиз? Ҳичи. Просто бигин аризатона бинависен, ранги ман боред, ман фалони фалони ту ҳамин рӯз аз ҳамун рӯз ту ҳамин рӯз хизмат кардем, омадем, бартонда будем ва аз ин ба баъд ҳамин ҳадду ҳаракатҳои раиси ман барои ман маъқул нест, мада маъқул нест. Тамом. Ман мехоҳам хориҷ бишам. Тамом. хушрӯакак эълон мекунам, фалони инсон аз ҳизби ҳаракати мо хориҷ шуд, рафт ай пай зиндагиш. Ташаккурӣ мекунанд барои хизмат ва бидантон. Тамом. Кор дар ҳамҷа маҳкам мешавад. аммо аҷибиш ин аст, ки инсонҳое ки намедонам, ё ҳизби наҳзати ислом боша, ё ҳизби 24 боша, ё дигар ҳизбо боша, ё ки мана монеаи муборизаи худ медонанд. Гӯё ки мо дигарҳо, дигар инсонҳо монеаи муборизаи ӯ ҳастанд. бародарои азиз, ҳеҷ дар ин дунё монеаи муборизаи касе дигар наместад. мисол мегирем, ман занам қатъи ҷидо шудам, дигар ман дар ӯ чӣ кор дорам? рӯзе ки мо якҷоя будем, зиндагии мо як буд ва мо маслиҳат мекардем дар хона, мисол чӣ мехӯрем, ужинда чӣ мепазем, пага чӣ мехӯрем, фалон рӯз истироҳат дорем, ягон ҷо мерем, гудак либос дора надора, фалони чиз надора, ту чӣ мепӯшӣ, чӣ мехӯрӣ. Мо маслиҳат мекардем чӣ кор кардан дар кор, хонаро ниша оҳак кардан дар кор, ҷо сафед кардан дар кор, коса пиёла харидан дар кор. хоб, яъне ки мо маслиҳат мекардем. Барои чӣ? Барое ки мо як оила будем. алон ман чизе хоҳам мекунам, ӯ чизе хоҳам мекунад. Ман барои ӯ намегӯям ки ту чӣ либос мепӯшӣ, чӣ мехӯрӣ, чӣ дар кортай, чӣ дар корӣ надорӣ, чӣ лозим дорӣ. Ман фалон рӯз истироҳат дорам, мерем ягон ҷо, намерем. яъне ки ин чизо барои ман дигар аҳамият надорад, барое ки ҷидо аст. Кадомеда маъқул нест як ҳаракат, як ҳизб метавонем хушрӯакак бироем бирем. ё ки ин чизе аст ки нодонии шумо дар сиёсат аст ва шуморо истифода мебарад, ё ин ки намедонам иштибоҳи ҳамон ҳизбу ҳаракате аст, ки шуморо дар аъзоӣ қабул кардагӣ аст, ки шумо гӯё ки аъзош ҳастед. вале дар тоҷикӣ мо як маталам аст, мегӯяд дар харе ки бор надорӣ, ба ӯ хар чӣ кор дорӣ? яъне ки вақте ман аъзои ӯ ҳизб нестам ва ӯ ҳизба тасмимаш на имрӯзи ман, на фардои маро сиёҳ мекунад, на сафед мекунад. ҳеҷ ман алоқае надорам. беғарзи дӯстии як ҳамватанӣ, салому алейк, дигар чиз ягон алоқа надорам дигар. На 24 қатъи, на бигем то рӯзи биромаданам аз гурӯҳи 24 ҳар чизе аст. бале, зиён ва фоидааш дар он ҷо шарик ҳастем, хуш ҳастем. хуб кардем, бад кардем. хоб,
чанд боро тавсияҳо додем, гӯш накардан тавсияҳоро. Ҳамаи ҳамеро ба инобат гирифтам. Ман шахсан худам чанд пешниҳодо кардем, ин кора кардан дар кор, аввал ин кора кардан дар кор, бародаро ин кора монену тараф, ин кора сар кунем. ин хубтарин чизе аст, ки имрӯз ва фардои мо дигари мода мисол хуб аст. Хусусан дар бораи ман тиҷорат бисёр бигем дандонканӣ кандагӣ ҳастам. қатъи гурӯҳи 24 бисёр бача дар кор нест, фалон ҷо мерем, дар кор нест масраф. Накунем, давай ҳами пула биё инаҷа сарф кунем, давай инаи пула бизнес кунем, давай инаи кора кунем, биё автосервис бикушоем, биё дигариша бикушоем, биё дигариша, биё ира. Барои ҳаракат пул дар кор аст, пул дар кор, маблағ дар кор. Ман бисёр ҷонканӣ кардагӣ аст. Ва тамоми ҳамин ҷонканиҳои ман мисол ба инобат гирифта намешид. Ман нигоҳ мекардам, ки пешниҳод аст, мегуфт бале ба инобат мегирем, баъд мебинем, баъд ҷаласа мекунем, баъд маслиҳат мекунем. ҳамин қатъи бо дигар ҷаласада бо мехезондум. Ҳамин масъалаҳо мешид, яъне ки масъалаи дохилӣ буд. хоб медидем, ки ба инобат гирифта намешавад, медидем, ки мисол ба назар гирифта намешавад, медидем, ки ё ки ман суханро аввал аузубиллоҳ гуфта сар намекардам, бисмиллоҳи раҳмони раҳим, қола аллоҳу қола расулу гуфта сар намекардам. мисол мегирем, шояд аз ҳамин сабабҳо буд. Ва сабаби дигаре, ки ман бигем, ки умуман як инсоне ҳастам, ки боварии ақидаи ман дигар чиз аст. яъне ки ман дигар рафтор дорам. ҳамин чизҳо буд, ки сабабҳо медидем, ки мо мисол дар мубориза дорем як ҷо мерем, аммо дар фикррониву дар дигар чизҳову дар зиндагиву дар ҳаёту умуман туғрӣ намегирем. ҳамун магнитам як тарафаш мечаспад, тарафи дигараш намечаспад, тела мекунад. сахт биҷиқам якдигарда намечаспад, тела мекунад. мо ҳамун гурӯҳи 24 қатъи мисли ҳамун магнит будем, яъне як тарафи мубориза мечаспидем ва тарафи реал ҳаёт зиндагӣ намечаспидем. фикрронӣ, ақида, хов, хез, худ, гап задан, мисол ин чизҳо аз ман дига хел буд, аз онҳо дига хел буд. миллият, ҳувият, ҳамаи ҳамин чизҳо бигем фарқ мекард. гарчанд ки мо ҳазорсолаҳо агар бигирем дар як ҷо зиндагӣ мекунем, ҳамсоягарӣ зиндагӣ мекунем, имрӯз ки дорем дар як кишвар зиндагӣ мекунем, серавно мо клейца намекардем, яъне тарафи ин тараф. аммо тарафи рақобате ки бигем дар сиёсат, мо мисли магнит як тараф мечаспид, як тараф намечаспид. ман гуфтам бародаро, хаяка бисёр сипос, ташаккур, ба иҷозати шумо ман бирамай пай зиндагӣ мустақил ва худам гап задан мегирам, ҳар чизе ки фора ҳамон гапе ки қатъи шумо гуфта истодам, бе шумо ҳамира гуфтан мегирам, ҳеҷ мушкилӣ надорад. хоб ҳамо агар қапидан бурдан мара ягон киштан як кор кардан, ҳамин митинг будаст мекарда будагистенда, албат бикунен ё накунен, хай намекуненш, тамом, чӣ фарқ дорад? ӯ мегӯяд ку баъди мурдану дигар чӣ суд, ки айқафҳои ту нон мекунанд, марака мекунанд, гирья мекунанд, дод вой мекунанд, чизе ки дар зиндагӣ нест. хелас дигару фоида надорад. қапидан бурдан ки мара тирма кардан ё задан, киштан, дигар фоида надорад. митинги шумо ҳам фоида надорад. дигари шумо хай шояд барои бал кор кардан бонуси худтон як плакат бардорем, бигем ки беҳтарин бародар буд ва дигар чиз буд ва дигар ки Эмомалиро хотире ки як дуздида муттаҳам кунен ё як чиз дигар метонен бибироен, натонен набироен. халос, ман дар ин чиз ниёзам надорам. мисол агар хоҳен ҳамчун дӯстӣ, дӯст, рафиқ, раву биё, бародарӣ, ин чиз мисол аз тарафи ман канда намешавад, агар ки аз тарафи шумо набоша ин чиз. хоб агар ақидаи динида биёяд, ман қатъи шумо туғрӣ намегирам. агар ки шумо ҳамватан бори қатъи ман рафтор кунед, як ҳамватан, мо метонем ақидаи динӣ мо туғрӣ намегирем, яъне намешавад. тамом, мо дӯстимон ҳаст, бародаримон ҳаст, раву биё ҳаст, ҳамчун ҳамватан, мушкилӣ ҳал шид. аммо ман ҳайрон ҳастам, ки мардуми мода имрӯз дар интернет чӣ ба кабирӣ раиси ҳизби наҳзат шид, чӣ ба дигар кас нашид. ҳамун дигар кас ҳам шава ҳамин кора мекунанд ва дигариш ҳам шава ҳамин кора боз ҳам анҷом метавонад. бародарои азиз, раисидани ҳизби наҳзати ислом дар ҳизби наҳзати ислом бародар кабирӣ барои мара на хунук аст, на гарм аст. на ман фоида мебинам, на дигар чиз. на зарараш мерасад, на фоидааш.
برای اینکه من اعضای اون نیستم در تصمیم او هرچی تصمیم بعضی ها میگن ما با امیدیم کی انقلاب میکنه. چرا تو با امیدی کبیری میشه که انقلاب میکنه؟ سوال چرا ما با امید نیستیم؟ نه در کبیری، نه بگیم برادرای گروه 24، نه برادرای حزب نهضت اسلام، نه بگیم دیگر برادران است. ما یگان تهمیه با امید نیستیم که انقلاب میکنه. من خودم در با امید هستم. خب هر روزی که ما انقلاب سر میزنه همون بگیم که کوشش میکنم این چیزا پیشتر برم، حرکت میکنم، گپ میزنم و از اون جمله بگیم که تیارم هستم همه وقت برای انقلاب در اومدن و بگیم این کشور را آباد کردن. دیگر بگیم که ما هیچ وقت با امید نیستم کبیری پگه میره و انقلاب میکنه. ما هیچ وقت با امید نیستم 24 میره و پگه انقلاب میکنه یا یه هفته یا ماهی دیگه انقلاب میکنه. ما هیچ با امید هم نیستم دیگر کس بره و انقلاب کنه در اونجا. هر انسان باید با امید خودش باشه. چرا ما با امید کسی دیگر شیم که او انقلاب میکنه ما رو آزاد میکنه؟ خودت سهمگذاری آزادی خودت باش برادرم، نه انتظاری کسی دیگر. ما 33 سال انتظار امام علی هستیم که امام علی سوید میته. خب نمیدونم 33 سال میشه ما انتظار هستیم که امام علی آدم میشود، که امام علی نه تصمیم میگیره، که امام علی نه کارا میکنه، که کارا میکنه. نه، خودت باید تصمیم بگیری. یعنی امام علی بدونه که اگر که نکردن این حالتی که نکرد، امام علی بدونه که تو میکنی ایره، از امی ترسیده باید بکنه. از امی بگیم که امام علی بود تو را که ای بچه بیش ما اینای کارا نکردم اینای میکنه اومده. وقتی که تو خوب با امید هستی که یا 24 یا کبیری حزب نهضت یا نمیدونم امام علی کدام اینو ده که انصاف میته، خدایش انقلاب میکنه یا که اوش ده انصاف میته و اوش تاجیکستان رو آباد میکنه. یعنی هیچ چیز نیست. کبیری حزب نهضت اسلام اولادی کرده است. خب چیکار کرده است؟ خیلی اولادی هم کرده باشه، چیکار کرده است اولادیش؟ با کدامی ضرر رسونده است؟ تو با امید نشه، جمع کنیم کرپاچه تا جمع کن. من مثال در یگان جا مهمانی میرم، من خیلی عادت دارم. اولین کار رو میکنم میشینم، اول یه بار پول آدم را کو نظارت میکنم کیها شیشتگی هستن در اونجا. بعدن بگیم 10-15 minut سخنای او را گوش میکنم، در کدام مسئله گپ زدیستن او. بعدی سلام علیک میشینیم کیها شیشتگی هستن، بعدن میشینیم 10 minut 15 minut سخناشونا گوش میکنم. اگر تیما موضوع من بتونم که در اونجا گپ زده قطعیاشو 6 تا چخ کرده بتونم، در اون مرکه ما میشینم. اگر نتونم مکسیمال حرکت میکنم که تیزتر بخیزم ببرم برم ای مرکه و میبرم و میرم. میگم یک اوقات پاوقات باشم اوقات هم میکنم، میگم برادرو یک دعا کنین بیشو منظرت من کار داشتم ای پای کار میشم میبرم میرم. هیچ وقت در مرکه نمیشینم دکنسه. برای چی؟ برای که مرکه مطابق طبیعت من نیست. آدما مسئله دیگر گپ زده ایستادن که در اون مسئله برای من اینترس نداره، میخیزم میبرم میرم. من در زندگیم بگیم لیسیدن، شکیدن، رئیس گفتن، اکا گفتن، حضرت گفتن خیلی چیزا را من عادت ندارم این چیزا را. خب برادر از هموطن از سلام علیک میره و اونم راه فردا شاید کبیری یک تصمیم بگیره که همون تصمیمی که بگیم همون دیالوگ ایما در توغری میگیره، من میرم در برش راست میستم. برای چی؟ برای که توغری میگیره. значит کدن در کور وقتی که گروه 24 مرحله و بگیم تو همین وقت که بگیم که خیر که روز تو روز سیاست هم تغییر میوه، وقتی توغری میگیریم من قطعشون بدم. خب وقتی تمام برآمدم اومدم، نه می نویسم شون، نه گپ میزنم، نه دیگر چی میکنم. از پای زندگی خودم، از پای درس خودم، خوندن خودم، دیگری خودم، کار خودم میگردم.
замони мо якҷо будем, ман требовать мекардам ҳар вақт аз гурӯҳи бисёр ки биёй ин бизнеса кунем, давай пула ҷамъ кунем, ира кунем, давай нагирем, бача телефонҳои қимат нагирем, бача мошинои қимат нагирем, биёен ин пулоро айда бизнеса бизанем. ҳозир мо аввал як 2-3 сол бизнес карда бигирем, баъди 2-3 сол мо мошинои қиматам мегирем, телефонҳои қиматам мегирем. имрӯз мо ҳаракат кунем, имрӯз ман ҳар рӯз мегуфтам ин гапа, ҳар ҷаласада ира мегуфтам ки мо иштибоҳ карда истодем, хусусан худсозии намиҷада. ҳозир ман кай парво дорам ки телефон мегира, ки мошин мегира, ки бизнес мекуна, ки кор мекуна, ягон тишда кор надорам. 10 телефон мегира, 20 телефон мегира. барои чӣ? Барои он ки зарараш дигар намераса. ва ӯ вақти ман ин гапа мезадам, хотире ки ман дар ҳаракат будам ва ӯ ҳадди ҳаракати ӯ минуси ҳаракати мо буд. барои ҳамон ман ин гапҳоро мегуфтам. алон дора парво надорам, 10 та бигира ку мегӯм муборак шав бародар, бисёр кори хуб кардӣ. тамом, рафтем. як пиёла чой мехӯрем қатишон, салом алейк мехезем, мерем ай пай зиндагӣ. инсон бояд дар зиндагӣ кореро карда наметонӣ. намедонам баромада дар уҷа бигем ранги Ксения Собчак барин против всех. ман против и ҳастам, ман против дигари ҳастам, ман против фал. ҳамон ҳадди ҳаракате ки зиёнаш ба ҳамон ҷомеият намераса. хоб я мақсади инқилоб дора. инам тира таклиф мекуна, гап мезана, барнома мегзарона, инам мулоқотҳо мекуна, инам корҳои карда истода. барости хичун барои ман ӯти ягон зиён расондагӣ нест, ягон зарар расондагӣ нест. савол барои шумо аст, ин чӣ намуди рафтори шумо аст ки рӯзи дуроз пӯчаи якдигара хоидану навиштан аст. фалони диктатор аст, инаи диктатор аст, инаи ай Эмомалӣ ҳичи фарқ намекунад, фарқ мекунад ай Эмомалӣ. барои ки агар 1000 соли дига кабири ҳизби Наҳзати Ислом бошад, то он вақте ки дар Тоҷикистон раис ҷумҳур намешавад, ягон зарар ба миллат, ба мардум расонда наметавонад. ҳеҷ вақт ба умеди на кабири шен, на дига кас. хитон муборизатона бурдан бигиред. идеологияи кабири маъқул намешавад, худат муборизата бар. ташкил ки як ҳизби против всех ташкил ки ҳамин ақидаҳои хита ҷамъ ки ва против всех биромада бигем ки гап задан бигӣ. мо медонем ки ҳизби ту против всех аст, яъне ки ҳамара противш аст, задан бигӣ. ҳеҷ дига мушкилӣ надорад. аммо ин иштибоҳи бузурги айни ҳол, яъне ки ҳамон пухта нашидани мардума нишон медиҳад ки мардум пухта расидагӣ нест. мефаҳмед намира? бибинед Жириновский ямар раиси як ҳизб буд, ё ки намедонам дигариш ямар раиси як ҳизб буд, ё ки фалониш раиси як ҳизб буд, ё ки дар худи Аврупо ҳам биёрем раиси як ҳизб. ӯ ҳизб аст, ӯ дохилӣ аст. дар конститутсияи ҳизби Наҳзати Ислом навишта шудагӣ нест ки як раис берун аз 2 бор интихоб шудан 3 бор интихоба надоранд. хоб агар ки уно тасмим мегирифтанд дар дохили ҳизб, мисол гирем, ин масъалаи ҳизбӣ аст ки тасмим мегирифтанд ки уҷа ки берун аз 2 бор интихоб шудан, яъне дигар интихоб шудан раис ҳаққа надорад. халос. дар ӯ ҳолат метонист ки бигем ки чикор куна, бибироя бирава. аз он ҷумла дар ҳаракати сиёсии гурӯҳи 24 ин дар дохилиш ҳаст ки боз ман против ҳамин чиз гап задагӣ ҳастам ки бародар, як инсони лаёқатманде ки метавона ҳамин ҳизба управлят карда битона, мо чӣ ниёз ба интихобот дорем, чӣ ниёз ба намедонам дигариш дорем, мо чӣ ниёз дорем ки ҳозир 2 бор интихоб мекунем баъд бирава. ин масъалаи ҳизбӣ аст. ин ҳаракати ҳизб дохилӣ, ин ба мардум ягон зиён надорад, ба халқам ягон зиён надорад. дохилӣ аст ки гурӯҳи 24 ира дошт, яъне як раис 2 бор интихоб шудан 3 бор интихоб ҳақ надорад. тамом, бояд халос шавад. 2 бор ки интихоб шуди раиси ҳизб, меброи мера. хоб ман фикр накардам ки агар ин чиз боша, хоб боша, аъзоҳош агар гап зананд ин чиза, аъзоҳош, аммо аъзо низ ира дар мардум реклама карданда ҳаққа надорад. мо аз кабирӣ норозӣ ҳастем, кабирӣ нарафта истодааст.
кабири диктатор аст, дигар чиз аст. хоб тарк казора бибро байат кунед. тамом корпартоӣ дар Аврупо бибинед, як кор маъқулшон намешава, як кас мисол гирем як проблема мешава, ҳамашон корпартоӣ мекунанд. хоб ҳама ҳизби ҳазрат мебироянд меравад. тамом. яъне дар иҷа иттиҳод будани шуморо нишон намедиҳад. иттиҳод будана худи ҳизбҳо ҳам иттиҳод надоранд, худи инсонҳо ҳам иттиҳод надоранд. ман маҷбур шидам ростӣ неми гапҳоро гуфтан дар айни ҳол ку намедонам кадоме дигар маъқул мешава, кадоме дигар маъқул намешава. не ки масъалаи ҳизбӣ аст. вақте ки ҳизб хоб хатогӣ дорад, шарт нест ира бигирӣ дар интернет бигирӣ биброрӣ ӯ намедонам кабирӣ боз интихоб шид 4 соли дигар ана дигар кабирӣ тари шид. ҳеҷ ҳоҷат надорад. байни худотон бишинед, маслиҳат кунед. хоб давай отказ мекунем, аз ҳизб мебироем, мерем. тамом. ӯ масъалаи дохилии худшон аст, агар аз худошон боша ин чиз. не ки инсоное ки берунда ҳастанд, аъзои ҳизб нестанд ё умуман ӯ ҳизба ҳадда ҳаракати байнҳо ягон дахл надорад. ман ба умеди ту ҳастам гуфтан ин масхарабозӣ аст ва дар дохили онҳо дахолат кардан багем ҳеҷ ҳаққе надорад. интихоботшон. хоб ягон коршон мешавад ки бугӯӣ ки мисол не кор иштибоҳ аст ва ягон ҳадда ҳаракат мекунанд. мешавад дар онҷа бугӯӣ ки бародар не ҳадда ҳаракати ту зиёни мардум аст. хоб кабири агар ҳозир президент шавад, 2 срок агар президент шавад, 3-ум срок дар худши овоз намонад, ман противш мебирам. мегӯм бародари дохили ҳизбии ту нест, масъалаи ҳизбит нест, масъалаи давлат аст, кишвар. 2 бор шидӣ, дофи дига 3-умда ту ҳақ надорӣ ин кора карданда. хоб яъне ки ман муқобил мебирам. аммо ҳаққе ки конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон додааст дар як шаҳрванд, метавонад дубор баравад президент шавад. чӣ мушкилӣ дорад дар инҷа? ҳеҷ як мушкилӣ нест. аммо дохили ҳизби худша ӯ кадом намуд месозад ҳизбша, намедонам чӣ намуд рафтор мекунад, ӯ масъалаи дохилиш аст. ӯ зиён ба халқ надорад. шумо чизеро бигӯед ки ӯ тасмимҳо зиён ба ҷомеа дошта бошад, аммо ӯ тасмимҳои дохили ҳизб аст ки худшонда зиён дорад, мо ҳаққи ӯро гуфтан надорем. ман ҳеҷ вақт ҳақ наметавонам худамдаки оз бибиром ҳамин чизора бугум ки мисол гирем ана кабири ту Эмомалиро диктатор нагӯ, барое ки ту худат диктатор ҳастӣ. ҳамин гапам навиштиям. хоб масъалаи ҳизбӣ диктатура нест. хоб масъалаи ҳизбӣ масъалаи дохилишон аст. агар 100 соли дига президентам шава, раҳбари ҳизб шава, ин диктатура нест. барое ки масъалаи ҳизбист. ин аввалин чиз. дуюмин чизе ки единственный ҳамон одаме ки бигем воқеан майра мегум, ӯ як рӯзам бародар Нури қатӣ омадем дар иҷа шидем, ҳамин масъалада бигем Нури бисёр мековонад темаора, хезонда буд. ман гуфтам бародари азиз Нури, дар айни ҳоли замонда ягон таи мо, ягон таи ту, дигар инсонҳо дар ҷомеаи ҷаҳонӣ ҳамчун як инсоне ки депутат, сиёсатмадор, коркардагӣ як структураи сохтори давлатида, яъне ин қадра надорем. ва ин намуд барои як одама мегӯяд ки то гусала гов мешава, хуни ҷигар ов мешава, мегӯяд тоҷикои худмон мегӯяд. то мо як одама то уровни кабирӣ мебарем, мерасонем, магарам бо 10 соли дига, 15 соли дига бояд бигем ки лолопопо кунем, ӯро сарша сила кунем, намедонам раисиш бигем, рӯзи дуроз бигирем рекламаш кунем, айноми ӯ бинависем, дигар интернетҳоро пар кунем ки ӯро дигар инсонҳо бигем ки ҳамчун як раиси ҳизб. хоб ин бисёр мулоқотҳо дорад. ин лозим аст. айни ҳол ҳамин хел аст. воқеа мо ба масҷид сарсону саргардон будем, масҷид равӣ, қатъи кабири мисол депутат буд, кабири ҷаласаҳо буд, мулоқотҳо буд. дунё ира бигем ҳамчун як дар Тоҷикистон депутат коркардагӣ мешноса, ира бояд ба назар бигирем. ҳозир агар як депутати дар Тоҷикистон коркардагӣ намояд ки буд, хича дар президентӣ мондагӣ як бигем чи аст. ҳозир ҳамо агар биброяд оппозитсия ташкил кунад, бигем як ҳаракат ташкил кунад, статуси ӯ инами қасоле ки статуси гурӯҳи 24 задагӣ аст ку болотар аст. барои чӣ? барое ки ӯро ҷомеа ҳамчун депутат мешноса, коркардагӣ аст. мефаҳмед?
мо соф таксист тракторист гуфти ҳаму гапо чиқрикани шикатурчик омадагим ки моро мешноса гарчан агар намедонам гарварга хонда халос кардагӣ бошем ки моро мешноса ҳеҷ ка кам нест дар гарварг дар институти университети тоҷикистон хондагӣ стройка зада гаштестанд неки ҳози ҳамо бибироянд дар ҳизбо биёянд беҳтарин мутахассис беҳтарин хондагӣ аст неки ӯро ҳеҷ ка намешноса иҷа гап дар шинохтан аст дар олами сиёсат гап тра мешноса ту кисти ту ман 8 сол мешава 9 сол мешава дар сиёсат ҳастам 10 сол рафта истодааст ба наздик хоб марам иқриги қирг ҳамо бигем ки ҳамон дидаги инсоно ҳаме одамо ҳоли ман да бо чанд соли дигар дар кор аст ки ҳамчун бигем ки як инсоне ки ой не бача як сиёсатмадор аст ой не бача бигем бисёр як фикрҳои хуб дора як сиёсӣ аст гуфта қабул кунанд одамо қатъин шиштихез кунанд мефаҳмед чанд қайдига куклабозиҳо гузаронданам дар кор аст ки маро одамо бишносоли 1000 кас раис гуфтанд дар кор аст аз номи ман ҳазорҳо мақолаҳо навиштаншон дар кор аст ҳамудам як уровени ки як инсони дар ҳукумат кор кардагӣ як депутат кор кардагӣ ки мисол ӯ мебироя як мубориза як муқобил мешава як ҳизб мекушоя чени ӯ намешава барои чӣ барое ки ӯра боз аз ман болотар мешиносанд аз ман бештар мешиносанд гап дар ҷа просто шинохтан аст илми туда ҳеҷ ка илми туда дар кор нест ки ту гарвард хондагӣ ҳастӣ ё ки намедонам медколлеҷ хондагӣ ҳастӣ ё намедонам як ҷои дигар гап шинохтанаш аст ки ту кор кардагӣ ҳастӣ барои ҳамо ин масъала масъалаҳое бигем ки дохилӣ хичон аст ин масъалаи ҳамон чизи худошон аст аз ин масъалаҳо худдорӣ кунед ҳамватанои азизам ҳамин бигем ки дар кӯчаи мо як саг буд тоир гуфтани як тоир маълим буд як саг дошт бисёр саги ҳаром буд омада медавид харам медавид болош да ҳав карда сагам медавид болош да одамам медавид гудакам да болош ҳав мекард ин намедига чизеро бибина болош да ҳав карда медавид биен мо аз саги маълими тоир фарқ кунанда бошем ҳамаи чиза ҳав карда нагирем як бор аввал дар тарозуи ақл бимонем ҳамин чиз лозим аст барод ё лозим нест ё мо саги ҳамон маълими тоир ҳастем дига ҳамаи ҷода бигем ки чизеро дидем кадом сиёҳиро дидем бояд биҷакем болошда ҳав кунем яъне ки мо бояд камтара адекват бошем камтара как бигем мо чиёмона бидонем ва бигем ки ҳамин мода зарар дора ё надора чӣ фоида дора чӣ зарар дора ман ба умеди та ҳастам гуфтани ахмақист ман ба умеди ҳеҷ ка нестам на 24 на кабири на имом али ман ба умеди худам ҳастам рӯзе шав агар халқ идеологияи маро қабул кунад марҳамат поддерживать мекунад мешем мардум қатъи як ҷояг мешем кор мекунем кор карда натонистем мебироянд мардум мегӯянд ки бародар натонистӣ тамом ӯ чизое ки гуфта буди дига будост дига кор кардеси давай истеъфо бите мебироянд дар майдон истеъфоро талаб мекунанд мардонавор мебироя мегӯя ки хоб халқ қабул накард марҳамат ина ман истеъфо метам дастрочна ё интихоб мемонем ки мардум боз интихоб кунад ё набоша мегем ха мардуми азиз тоқат ка ҳамин срок бучида нака баъд ки срок бучид бен дига интихоб буда ма дига овоз ма намемонам қабул кунед кадомиша қабул мекунед ё то бучидани сроки мара ё дастрочна интихобот мегзаронем яъне мард шидан дар кор аст ҳама вақт инсон бояд мардонавор рафтор кунад хислати яъне мард инами аст ки бояд дастоин аст зарари ҷомеа зарари худат зарари ҳамсоят зарари намедонам чап рост бояд ин чизоро бидонӣ ки ту зарар мерасонӣ ё фоида ё ҳичи на зарар на фоида ҳамин бигем ки ҳизбое ки аст на зарар мерасонанд на фоида хоб кадомит ки агар намедонам барои хитонира зарар бидонӣ ин иштибоҳи хитон аст тарафдорӣ накун тамом биза бира на гӯш кун на нигоҳш кун на дигар кор биза бира паи зиндагӣ ма ба умеди туям чӣ ба ту ба умеди ӣ ҳастӣ чӣ ба ту ба умеди ӯ ҳастӣ чаро ту ба умед зиндагӣ мекунӣ ту реалист бош дар ҳаёт ҳар чизеро мебинӣ унамо хати бояд рафтор кунӣ
ман да туғри намегирам. Мисол гирем айни ҳол барномаҳои гурӯҳи 24, барномаҳои ҳизби наҳзати ислом ё ва дигар барномаҳо, ҳамон рӯзе ки ман гуфтагӣ ҳастам, бародар Шарофиддин Гадоев ҳам гуфт ки мисол гирем ҳаракат биё ана якҷояшем, гуфтам бародар, ҳар рӯзе ки ман дидам ҳаракат, рафтор барои ман туғри омад, ман ҳамон рӯз дар барат ҳастам ва берун аз ӯам дар бари ҳар як гуфтам инсоне ки агар совети ман лозим мешава ё намедонам ягон дастгирии ман лозим мешава, марҳамат, метонен изона кашида алоқа бибироед, ман қатитон ҳастам. Не ки полни идеологияти қати кор кардана, дар бари та бидана, идеологиятира талқават кардана, пеш бурдан, ман ин чиза тайёр нестам. хоб ман идеологияи хидмат дорам, барномаи хидмат дорам ва бигӯем ки ҳаракати хидмат дорам, рафта истодам ба ҳаракати хидам. мардум худаш баҳо мета, халқ худаш баҳо мета, бинанда худаш баҳо мета. оё ман ҳамин идеология, рафтор, кирдорам лозим аст барои мардум? Биёянд дар барам рост мешаванд, лозим набоша мераванд ай пай зиндагиш, намеоянд дар бари ман. Касера ман маълумат намекунам чӣ ба ту намеоӣ дар бари ман бестӣ, ё касера маълумат намекунам ки кору кор кардӣ. Ман рафтан мегирам, лозим шид ҳамон мардум мебина, дуруст аст барнома, мега дуруст аст, не бародар, идеяш хуб аст, дуруст рафта истодааст. Аз он ҷумла ман хидмам хел астам. Ҳамин хел ҳамин рӯз дидам ки ҳамин ҳаракат ки мисол ҳизби наҳзат боша, гурӯҳи 24 боша ё бародар Шарофиддин Ислоҳоти Тоҷикистон боша, фарқ надорад. Бинам ки инами барномаи гирифтагиш, инами ба идеологияш мада туғри мегирам, ман мерам дар бараш рост мешавам, ҳамон идеологияро амалӣ мекунам ва барои амалӣ шиданаш кӯмаки хидмат дариғ намедорам. Барои чӣ? Барое ки ман медонам, яъне манда маъқул аст ин идеологияш аз нигоҳи ман, аз нигоҳи сиёсии ман, ҳамин идеология ояндаи Тоҷикистон ва ҷомеаи мода хуб аст. Марҳамат. ва аз он ҷумла ҳамин хел бошед. интихоб зиёд аст. гурӯҳи 24, ҳизби наҳзати ислом, ислоҳот ва рушди Тоҷикистон, бигем ва дигар паймони миллии Тоҷикистон, ходими халқ, бигем хай ман худам тоқ ҳастам, як қалиқ ҳастам. Ман мефаҳмам дар инҷа мисол гирем хусусан ҳамон миллият дар инҷа роли калон бозӣ мекунад. Ман ира мефаҳмам. ҳазор агар бигем ки ман туғриам кор кунам, барномаи хубам кор кунам, аммо ҳамон рашки миллии мардум иҷозат наметад ки бигем ки дар бари ман биёянд рост шаванд. ишдам ҳақ доранд, ҳеҷ гап надорад. ман маҷбурам намекунам ва бигем ки ягон гапи зиёдишам намезанам. ман худам медонам ҳар як чизи шида истагира, ман худам медонам ки чӣ шида истодааст. чӣ ба инаиҷаш кам аст, чӣ ба инаиҷаш зиёд аст, чӣ ба инаиҷаш кӯтоҳу дароз. ҳамаира ман худам хуб нигоҳ карда меём. яке худтонда ҳақ натен, ҳамин хел бигем ки худотона дар интернетҳо биромада масхара кардан. ин коре ки шумо карда истодем, ин ба зиёни бигем бародар Муҳиддин Кабирӣ набуд, ин албатта ки барои масхараи шумо буд. ман ҳар гоҳе ки мехондам постову дигар чизҳоро, ман мегуфтам ки ҳамин бародар маданият, аз фаҳмиш, аз шуъур бигем анча мешавад ки қатиш қарӣ аст, намефаҳмад чӣ гап шида истодааст ва ё ки намедонам, просто барои як хайб қапидан ҳамин чиза карда истод. аз ҳамин коро дуст бикашед ва максимална дӯстои азизам, ҳамватони бениҳоят гироми ва олиқадрам, худдорӣ кунед. Масъалаи дохилии оила, масъалаи дохилии сиёсӣ як аст, масъалаи дохилӣ то он вақте ки он тасмимҳо дар ҷомеа, дар шумо, дар оилаи шумо зарар надошта боша, кӯшиш кунед ки худтона қафо бикашед ва дахолат накунед. муаллими ҳаёти як кас нашед, муаллими зиндагии як кас нашед. мо амин як идея, идеология, як ҳаракате ки як чизе ки фикр мекунам барои сохтани як оила, як хона, як инсон набошад. барои мо 10 боро фикр мекунем ки ҳар тасмиме ки мегирӣ, ин дар ҷомеа агар тааллуқ дошта бошад,
تو حق اشتباه کردن در اینجا نداری. برای چی؟ برای که این یک عائله ضرر نمیبینه، جامعه ضرر میبینه. اگر این چیزی که مسئله جامعوی باشه، بگیم مثال کبیری در وقت депутат در تاجیکستان بود، ما وقتش میتونم کریتیکاوات کنم، ما وقتش میتونم بگم یگان چیز. برای چی؟ برای که депутат بود و هر تصمیمی که میگرفت یا نمیگرفت این میتونست که ضرر یا فایده جامعه دا باشه. ما او وقتی او را همچون شهروند، همچون تاجیکستانی میتونم بگم کمبودیای زمانی депутат کار کردگیشه، برای اشتباه های депутат کار کردگیشه میتونم بگم. اما از روزی که غریب شدگی است من حق ندارم میره بگم. آخی هم بیچاره رنگ من غریب است. خب دیگر زندگیش است، انسان تجارت میکنه، دیگر انسان پیشروی میکنه، اما دیگر اینجا تصمیم گیرنده بگیم تاجیکستان نیست. من میتونم که مثال گیرم موضوع رستم گپ بزنم، برای من میدونم که رستم تصمیم گیرنده است. من میتونم امامعلی را گپ بزنم، میتونم که امامعلی تصمیم گیرنده است، میدونم. من عزیزمو را یا نمیدونم اوچه امامعلی را یا دیگه کسا گپ زدن ده حق ندارم، برای که او تصمیمی و زندگی و در جامعه هیچی نمیرسونه. او شهروند هستند، او تصمیم گیرنده بالای سر مردم نیست. یا که دیگر انسان یا رئیس زن شه یا депутат نمیدونم دختر شه یا گودک شه یا یک کار دیگه شه، این چیزا ما حق نداریم گفتند. برای چی؟ برای که او دخالت به سیاست نداره، او تصمیم نمیگیره، او امضا نمیکنه، او را آتش نمو کارگر депутат یا رئیس دیگر کس او تصمیم میگیره. ما تنها حقی اما تصمیم میگیرن که ضرر جامعه میشه و ما او را حق داریم گپ زدن. دموکراتیا گفته همین را میگه. دموکراتیا گفتگی او چیزی نیست که تو برای تو پاستلی او را گپ زنی، تو رزمری بلبلی او را بیاوی گپ زنی، نمیدونم دیگر هم ایجاده، نمیدونم دیگه تی نیتری، تا اوقات میخری، تا نوس میکشی، تا سیگارت میکشی، تا عرق میخری. او زیان شخصیتی خودش میشه. عرقشم، نوسشم، زندگیشم، بانکشم، چیزی که میزنه نمیکشه، او در جامعه ضرر نداره. نیکی تصمیمی که میگیره اگر در جامعه ضرر داشته باشه، او ایشان هم باشه، ملا هم باشه، بانگی هم باشه، هنگی هم باشه، ما گپ زدن در حق داریم. برای چی؟ برای تصمیم جامعه میشه. میفهمین؟ ما برای چی ملا را چی به گپ میزنم؟ برای اینکه ملا همون گپایی که میگه این تراویت کردن جامعه یا اشتباه بردن یا راست بردن یا خطا کردن، یعنی خطاگی های جامعه همی بود که مردم اواری هم میکنن کم از امامعلی رحمانی و سوید نیز یا دیگه چیز نیز اوگاری کمر دامین بره، ملا میگیره و رو در پوچه خدا میبنده و مردم افسون میکنه که عجل است، خدا است، تقدیر است، نصیب است. اینجا امامعلی گناه نداره یا حکومتدار گناه نداره، رئیس گناه نداره، وزیر گناه نداره، قوای برق گناه نداره. ما در اینجا میتونیم که ملا را از موی سرش بکشم و بشنونمش بگم که ای جبشی تو شیطانی، تو دروغ گفتی، تو مردم افسون کردی، از همون علم و از همون ستاتوسی دامولوژی خودت استفاده برده. من این را میتونم بگم و شما هم میتونین بگین. وقتی که ما یک حرکت داخل، سیاست داخلی بوده، مثال ما سیاست داخلی که مثال کدامی را مفتی میمونن، کدامی را انتخاب میکنن، نمیدونم رئیس دین، کدامی را کدام مسجد بگیم امام میمونن انتخاب میکنن، انتخابای داخلیشون میگذره، من دا هیچ حق ندارم گپ زدن. من نمیگم که تو چی باید حاجی میرزا را سید مکرم آوردی مفتی موندی، چی با حاجی میرزا را مفتی نموندی، ای را علمش دور است، ایشی من این حق ندارم، برای که اون مسئله داخلی دین است. تا اون وقتی که همون دین برآمده به مردم زیان نمیرسونه، میفهمی؟ فایده برسونه میگیم احسن. علما اینا مثال گیریم حد حرکت شما با همون فایده جامعه است. نه که وقتی ضرر میرسونه در اونجا ما مقابلش میبرویم گپ زدن ده حق داریم. قربان چشمای هر یک تا شما هموطنان عزیزم، امیدوارم که ما و شما یک دیگر را فهمیدیم گفتنده و بگیم بازم بگیم اینا 4 سال دیگه برادر محیدین کبیری 4 سال است 5 سال است حزب نهضت اسلام است. به هر حال بگیم که تبریک میکنیم و در این 4-5 ساله باز بگیم که کوشش میکنه که یک حزب حرکت خودش بگیم بازم مستحکمتر و بگیم بقوتتر و پر انرژی و پر ایده‌تر
метона ки бисоза, бозам бигем ҷавонора ҷалб куна, бозам ҷавонора бихонона, бозам идеологияи нав куна, бозам тиҷоратҳои нав куна барои ояндаи бигем финансировани ҳизб ҷавонову дигарро. Албатта ки бигем ки умедворем ки яъне ин корора яъне иштибоҳҳои кардаги худша агар карда бошад бидона худаш яъне иштибоҳ бидона солҳои пеш кардагиша ё як сол пеш кардаги корша иштибоҳ бидона, имсол метавона ки дар ин 4 соли ояндааш боз ҳамон қадамҳои гузаштаи худша нигоҳ карда боз ба ислоҳот, боз ба ҳамон рушд ва пешравӣ ҳизб ҳаракати худша умед дорем ки мекаша мебарад. Албатта ки раис аст, бигем раиси ҳизбш аст, мо ҳечи гуфтанӣ надорем. Ҳар ҳамкорӣ ва ҳар як дӯстӣ, ҳар як бигем ки агар ягон фикру назари мо агар ниёз дошта бошанд, ягон чӣ боша, мо тайёр ҳастем ҳамкорӣ ва бигем ки чӣ карданда, яъне фикрҳо иваз карданда тайёр ҳастем. Албатта ки ҳар фикрҳое ки барои ман лозим мешавад як чизи дигар, ман аз ҳеҷ кас чӣ намекунам, мепурсам, аз Кабириам бародарам мепурсам, аз ҳизби Наҳзатам, аз гурӯҳи 24-ам ва аз дигарам. Ҳама вақт дорум ман мепурсам ки бародарам ин чӣ хел аст, ин ҷо чӣ хел аст, ё ки фалон ҷо чӣ хел аст. Агар ки бигем ки мо агар ҳамчун як ҳамватан, медонам ки мо ақидаи миллигӣ дорем дар инҷа, аммо бигем ҷудоии миллигӣ дорем, аммо ҳамчун ҳамватан агар лозим боша, мо гуфти ҳамон гапҳо тайёр ҳастем ки бо бародарҳо бигем боз ҳамкорӣ кунем, боз бигем ягон фикру назар иваз кунем байни худомон барои ояндаи сохтани Тоҷикистон, барое ки дар Тоҷикистон гуногун ақалиятҳо аст. Албатта ки ира ҳамчун бигем як инсоне ки дар сиёсат аз дигар ақалият ин дард, ин мушкилиро ман бештар дарк мекунам, ман бештар мефаҳмам ки чӣ мушкилиҳои ақалиятии Тоҷикистон дорад. Албатта ира як бигем ки мегӯям ки ҳар кас дарди худша худаш медонад. Яъне ира ҳеҷ вақт як тоҷик ира фаҳмида наметавонад ки яъне қаллиқ ё лаққа ё бигем дигар кас чӣ мушкиле дорад дар инҷа, ира фаҳмида наметавонад, дарк карда наметавонад. Ҳамчуноне ки бигем дар як кишвари дигар ё Самарқанду Бухоро агар мо равем, мо ҳеҷ вақт намедонем ки мисол ҳамунҷа зиндагӣ мекардагӣ як бигем шаҳрванд ва аз дигар забон, бигем аз сурдзабон ё форсзабон боша, мо намедонем ки мисол ӯ дарде ки ӯҳо доранд чӣ хел аст. Яъне ӯзбекон намедонанд дарди ӯро, ҳеҷ вақт чувствот карда наметавонанд, ӯро танҳо ҳам худошон мефаҳманд. Ҳамчуноне ки бигем ки ҳамон дарди ақалиятҳои дохили Тоҷикистона, яъне ки чӣ суратҳо мегирад ва мо дар чиҳо ҳақ надорем, чиҳо барои мо дард мекунад, чӣ бигем дар алами мо мерасад, чӣ ҳуввияти моро зери по мекунад, чӣ ҳаракатҳое ки ҳаст ки барои мо камақалиятҳо маъқул нест, ҳамон рафторҳое ки бигем ҳаракат мешавад, ин чизҳоро мо худомон медонем. Албатта оянда хоҳем ҳамкорӣ кардан, бигем ки ин масъалаҳоро бигем ҳамчун аз нигоҳи як инсони ҳамон қаллиқ аз Тоҷикистон, аз ақалиятҳои камтари Тоҷикистон, бигем ки ман метавонам ки бигӯям ки ин чизҳо нодуруст аст, инҳоро бигем дигар кардан дар кор аст ки то ки ҳамон дарди ҷомеада нараса, бигем ҳамон алами ҷомеада. Албатта ки мо метавонем оянда ба ҳамкорӣ ватан бисозем. Агар ки хоҳанд, агар нахоҳанд, ман ин чизда бигем ҳечи ягон ниёзам надорам ва маҷбуриятам надорам. Ман дорум муборизаи худман ва ҳеҷ вақт намемонам ки қаллиғи ма, ақалияти ма бигем ки зери по, намедонам зери бигем ки болои сари ақалияти ма тасмим гирифта шавад. Чӣ хеле ки фарҳанги бегона мегӯянд ва фарҳанги форс ҳам барои мо фарҳанги бегона аст, фарҳанги турк ҳам барои форса фарҳанги бегона аст. Ҳар як инсон фарҳанги худша дорад. Гарчанд мо дар як кишвар ҳам зиндагӣ кунем, мо фарҳанг тамаддуни худмона дорем, аммо аз моро аз байн бурда бигем иҷозат надода ва фарҳанги худа болои мо таҳаммул кардан, инам бигем як ҷиноят аст. Албатта мо ба ин чиз то ҳастам мубориза мебарам бигем ва иҷоза наметавам ки фарҳанги ма, маданияти ма зери по шавад ва болои сари ма фарҳанг ва маданияти бегона бигем ки таҳмил карда шавад, маҷбур карда шавад. ин чиз боқӣ саломат бошен, сарбаланд бошен, хонобод бошен. умедворам фаҳмидин ва ин навор фоиданок барои фаҳмиши шумо ё оянда чизе тасмим мегиред
барои ҳамун тасмимотон бояд мегӯям ко мо гузаштагони бисёр одамои бузург доштем, мегӯям 7 бор чен ки 1 бор бибир. Яъне 7 бор фикр карда баъд яктаму гапта метавонӣ ки публиковат кунӣ, гап занӣ. Намешавад ки ҳавоӣ бигем ки ҳар чизе аст бинависӣ баъд пагада бахшиш пурсӣ ё намедонам пагада пушаймон бихӯрӣ бозам ҳамон ақидаҳои внутреннии ту иҷозати бахшиш пурсидан натоҳад хак гуфта бигардӣ. Мо ҳам хеле одат дорам, агар ки иштибоҳ кардам мебурам мардак говорим, мегӯям бародар узр ҳамиҷа иштибоҳ аз ман гузашта буд, нафаҳмида мондум. Ман гуфтанам фикр мекунам ва бахшиш пурсиданам бигем ки фикр мекунам ки агар ки иштибоҳи ман боша, ман аз ин чиз номус намекунам, ман ин чиза ғурур намебинам. Ман бахшиш мепурсам, мегӯям узр бародар. Яъне беҳтарин чизе аст ки агар иштибоҳ карда бошӣ, агар бахшиш пурсӣ, ҳамон одам 2 қават гӯш мегирад. Ки мегӯяд ки набибин бародар мард аст. Иштибоҳша ба кала гирифт, омад гуфт мебахшӣ. Узр, ин ҳамиҷа ман иштибоҳ карда будам. ин ҳамин чиз аст. Зинда, саломат, сарбаланд, хунобод бошем. Падруд то ба дурудҳои дигар.